ما هم خواستیم که همین بچه را واستانوید کنیم جای کار داموندیم سر فرماش کردیم مثال شرایط چون زندگیشون کانت خرید با جمع مثال پول دودگیم دوایی که مقصد مخ مجلت را نخواستیم که دستیون که کنیم یکی با همین ویدیو با برا کرده ما نفهمیدیم چی همین روستان چی باید سابسکرایب نکردید اگر مثال نمیشد درش چی نشد کانالم دلیل کردید Виталик омадаи мисол ба моро гуфтам ва ё пранкшон подставной буда Исусам чиза чӣ будаму ё пранкерора пранк масъят кардем шумо остановка рафтем одамора присидем ядиш салом алайкум бародаро ҳама каса хубен имрӯз ба студиямон хостем даъват кунем канали Taj Mix-а салом алайкум бародаро як бор дигар хушомадем ба студиямон дирӯз дар каналтон рости гап як видеонавора тамошо кардем бениҳоят маъқул шуд дастгирӣ ба ҳаму вова аввал мисол будам пранко худмонам пранк кардагиян но ай пранк шумо гузаштем ба видеои мисол хайриявӣ ҳамира мехостум аввалша фаҳмум чӣ хел ҳами идея ба шумо омад ай аввал яъне мо пранк мекардем мо хиёл монда позитивна қабул мекунанда ами хай нормально мерафту баъд бисёри баъд негативни ам комментария мекардам уже дар ҳамон вақте ам бисёр комментариёро хондем да фикр задем ки ами идеяро алиш кунем да ягон тарафи дига направление то охирем баъд чӣ хеле дида бошед агар мо дар каналмон армрестлинг кардем дастхокунак аввал ҳамаша ташкилотча хидмон кардем ҳамаша кардем қатъиян акай бахахай ҳамкорӣ кардем шаде ки просмотр нақапид баъд гуфтем ки значит мисол спортам халқ хидмонда оқа маҳкум намуда баъд ам фикр карда мерафтем исуси баъд чанқа наровардем ягон чи як рӯз рада рафта истадем он бачаро дидем ами мисол ам хида ам аҳволша дидем дилмон сӯх гуфтем биё амира кая пирсем кани чӣ гап мешавад ам пирсидемша ки дидем хай на самом деле нормальный одам ҳами зиндагӣ раҳгум зада гуфтем хая дастгириш мекунем баъдам хейдия сарш основное нами вложение хай бисёр блогерҳо медонӣ ами YouTube суми нақс кор мекунанд основной мисол шумо на вложит кардем хай хеле чиз хариденшона ёрдам кардем ҳами ай кисаи хитон реально рафтагия ё ки ягон кас мисол видеонавортона дидагия ё ва гуфтагия ки биё бачаҳомо шумо да ёрдам мекунем ягон спонсор мешем шумо ам хел темура зиёдтар кунем и чиста ами хидмон сар шудаги ҳама вложениро мо ам кисаи хидмон аввал да кардем полни ами чиза бачаҳо файдо шуданд ки гуфтам мо ёрдам мекунем исусу мекунем мо гуфтем ака ами ёрдам мисол бумонем мо картаи хидмона мисол меша намешава мисол мо да минус мешава барои ҳаваи ам картаам вовара мондем баъд дальнейшида кадом бухоҳ гуфтем ай ёрдам кунад ки ҳавайдам нашуд гузаронда мисол бачаҳо навистанд ки мо ай россияем мо мисол сбербанк шуем ай тоҷикистон мо наметонем сбербанк ай чӣ карта дошт мо рафтем ай чӣ эсхата кушодемша карта қати хидашо рафтем кушодемша карта гуфтанд через номери телефонш мегузаронам ами шури шарид намекардем да ҳамин чизода ба хай кардемша карта хиёлмон мегузара ки бачаҳо навистанд ки мо натонистем гузаронда ака хай номерош ҳастаем бачара я хело занг мезанам меган хай ёрдам мекунем та исуси не ки мега хай наомадан ягон кас гуфтан осонаю ёрдам кардан қинайда баъде ки темара чизе шудагия ё мо ҳамамонем бачаҳо ҳама ҳами ҷамъ шудагим ҳами ай кисаи хидмон мо коргари давлате мисол беирам ай каналам гирифтем пуломонам гирифтем ҳамаро ҷамъ кардем ами бачада мисол ёрдам кардистем бопушем ами кисаи хитон мақсад ки чиса вложит кардем чиса адуши чиса хайр кардем ана баъде ки мисол ҳам вовара баъди якум роликтон дуюм буромад ва сеюм буромад мисол будан негативни комментариё ки хай вова худаш уже рус ҳисоб мешава ту як тоҷики хита дастгирӣ накардию мисол як руса дастгирӣ кардине хеле комментариё будан бачаҳои ғариб бисёр мисол азоб мекашанд ҳамунҷа мисол хай ман рафтагим россия хидм ду бор се бор рафтагим коркунинею чиста ҳамин коробори хидмати рафтагим дидагим хай азоб мекашанд ирсо чӣ хел нигоҳ мекунанд исуса мо мефаҳмем ҳамаира не ки ҳеҷ чиз агар логично фикр кунанд барои ҳамун тоҷикон мисол да ҳамунҷа гарини пилусаи кори кардагим да ки мисол ҳамун одамо якта ирсай дута ирсай мо ҳозир чиста переводш кардастем ки одамо бифаҳманд забони руси гапҳои хидмат перевод кардастем ки бифаҳманд
як кас да мисол хичонам тоҷикои мо нишон медиҳад дигаш худаш мебина чанд кас мо нависки мо нишон додем бачаҳои рӯса файруд кардем ки ина бине тоҷикои мо шумо моро қадари ҷаға метем дар тоҷикистон ине дастгирӣ кардест яъне хеле мо бачаҳои шеринар дорем ки дастгирӣ мо дар фикрмон ин набуд не ки и чиз пилусае барои тоҷикои мо дар нафаҳмидест яъне чиза негатив яхело менависанд и асосан пилусае дар бачаҳои ғариб да барои бояд наоборот бояд мисол чӣ я масъалаи дигар ки ҳаме бисёр мегӯянд ку публично гирен кира бовара мисол бике дар дини ислом будро я хай мо аввал одам чӣ мегӯянд қатъан яка салом алейк кардӣ ҳам мепурси я исусу чахчах карди наздик кишидӣ ва мепурси чӣ ай хай динат мисол ягон мусулмон аст ва ҳами сразу моро гуфт ки ман мусулмон ман масҷид меравам оташ мисол тоҷик буда мисол ман масҷид рафтам ман мисол раҳма намедонам мега ки бурдам я дубор мегам масҷид исусу палибон наметавонам мегам ина хоҳаршам мисол мусулмона шуи тоҷик дора мисол ва имна се гудак хай дора нормал не зиндагишону лекин ман я фикр мекунам ки хай як чиз сиёсат мегам ҳар як чиза мисол буд ами бояд ами чени ама андозаи худаш мисол биги чикини мо натонем кардам мисол ака биги хеле кора бурум да мардум нишон як нафаро ки ам комментария менависен ку чизеро нафаҳмида шумо пешакия дили худ ҳар чи нанависен барои он ки надиден вова худаш уже мусулмон будаем оташ мегам мусулмон будаем барои ҳамин на шумо ку фаҳмидестен шояд ҳам гапотона қафо мегирен хоб видеои ролики сеимаш уже очажда шумо туҳфа гирифта будена телевизора ва печка ба фикрам пенсияша главный мотори кардем ва 3 сол оиди пенсия кам тарак накор о ами 3 сол ва ами давода фақат пенсия мерафта ай сабабе ки аму хонашон қарз дода хонае ки ам пештара гирифтагиам фирёқатӣ ҳамунҷа ё дар пропискам баромада наметавонанд ари ҳамин намедодиян шуна коғазе ки бояд пенсия бигирам хай мо давода кардем бо ина челезяди каси бо мисол баромадан челез связои хитон карди кори не занг задам бачаҳо ами як бародар ака бовар ка агар тамошо мекунӣ бахшиш не ки ман уже фуромӯш кардам чанд қошиш дар бангзашт як бародар худи аму доғистон буд занг зад ами навиза ватсап ки ман акаам хеле апашка ҳастай уже ман в курсе ами дела кадагӣ меша равен корт набуд мекунад бо мо худмонам ака ягон қонуншикарӣ не мо мақсад пула доданӣ будем ки ами хона ба чанд сум харҷдод буд гуфтем бинем ки намешава мисол ами 3000 меша 4000 меша мисол мегирем метемша кия ки барозигӣ худу бо як мардак дигар дохили тоҷикистон буромад ва як гуфт ака ман хидмат ёрдами худам мерасонам номуш давлат буд акай давлат рафтем модари бобора гирифтем хестем рафтем қакоша хушу буд кард бо гуфт ки мо мисол ами дар давраи шӯравӣ ҳамин модари бобо дар ҷои кор кардагӣ бошам жилате намерам ҳар як ҷойгои худам мековум барои турдавоиша мекунам дастгирӣ мекунам хай кардаш мисол мумкин 300 сум 400 сум главный плюс палибон вай дар ҳамин то зиндагиш мисол чишиданша мисол пул омадест дигар намерава мисол аз он намекашада хай фаҳмо ана вақте ки мисол шумо вовара гуфтем ки биёй мо тура дастгирӣ мекунем ӯ очашда мисол вақте гуфтаги очаш зид набуд ки мисол моро видео мекунам публично нишон метиҳам дар ютуб аввал дар худаш ҳам гуфта буд ки аввал очаш зид гуфта ки накунем намешиносем ки чӣ кор мекунам баъд хай рафтем катем очаш маслиҳат када баъд рӯз дигараш рафтем хай очаш қабул кард ҳамун рӯзе ки агар ҳамун навора шумо хушо тамошо карда бошед ҳамун бова мега ки ман мерам попишома мекаша шлопкаи мо чанда метина ки даркор шава ку ҳамун лаҳзада аввал рафта пурсидаи модарша фаҳмидӣ ба пурсида ака мо ҳамин мардак барида ба худо қасам ҳамин чиза каданӣ будему не ки бо худо худаш розӣ шад ки имина ҳава як кинем мо намедонем ба худо рафтем ҳамун бача шиштаги на як хело дам яке як хелиш хеле чи хеле монтажа мефаҳмад доно анко как буда ман 12 сол дар телевизион кор кардагим ина 10 сол ина 10 сол кор кардагим даже 12 сол дорам ҳар дун як дар телевизион 12 соли шидаги ҳамон кор мекунем як коллектив мо ҳамин як чи бугем ҳамамон где-то 7 сол 8 сол шида ки як ҷояем да значит стажи кори таҷрибатон аз ҷиҳати сиёмка ва монтажи дизайни сусан значит бахват созаи мисол ман як хай мо бояд хафа нашавам фикри тамошобинем навистае ки ма сохта хела мисол дак сохта не ки як гап пайда мар агар $10,000 тиям буга хитам рота да замин бушаку мутра сиёмка мекунам ман кора намекунам и аввал кори чам и ҳама чиз ба розуги худо шуда мақсад мо ҳамин нията кардем кажда будем гуда дарин
мисол туи хуарчаи ма буд мо шудем онҷо маслиҳат кардем исусу кардем ҳамин як бихи гашти сабдем қадира дакем худо чихе турика дамо остановка штегер димаш тайдоми ҳамкори ма хай рафтем хи маслиҳат кардем чақчақ кардем сразу ҳами файрот кардем навробардора омадан ами баъд ӯ наворое ки мо дидем меган хеле сёнка кардаем мисол воваштагӣ буд мо вақади вақте иштем маслиҳат кардем чақчақ кардем исус рози гишагӣ гирифтем исус кардем хестем рафтем сразу оператору ҳарчи оператори телевизион наверам ва оmadan гуфтан ки бова шин сразу ба кадр гирифтан барои ставочный план барои ки мо медонем куҷа ҷумидан дар Корея исмеш ба ставка кунӣ чунин чак мисол ба ҳамин хотир барои он бародар ягон ҷида пастав мастав неса дитан ҳай такше нафаҳмидена масъалаи нами хайри кардагишон ҳеҷ чизда сидқанай таҳти дил буд ягон хе пастаночне неста ки пастаночне гуфта мисол ҳам пранкора тамошо мекунан она чи хеле ки мора пранк кардем баъд ю пранк баъд хестан мисол гапу чап зиёд шуда шумо барақа задем исуси шуд хоб ана ки тема худаш то хурд масъалаи пранк да ҳай бачаҳо мора пранк кардагӣ будан даётон астай рости гап иҷа медоне ранги ая тарафи дига агар мухлис тамошобина нигоҳ кардеста боша ранги меган ки сохта шудагиай рустам лично мара гуфта буд ки дар кадом комментария нависта буданд ки шумои пранка реально вай каде придумат каде барои рекламаи худтон но ӯ ҷавоб буд ки ӯ ҷавоб дод ки и реально барои рекламаи мо буд но ман реально ҳамхе ажидат накард ман ҳушинда сёмкаи ма ура сёмка кардестам ман реально як аз қапид ма бача мегум чияй но чихе бугум уже дар кала будам хали вариант ки реально мора ай камеро дидагияна ну чота ами айдирини ман набуромадеста аму гап ки ман пурсам мардак шумо ай гиҷоен мисол чикораен ай кадом структураен камтарак тупид кардем моам но но чиста подставоне набуд не и реально ягон хе подставоне набуд бор ҳамунҷа дидагиям ҳамунҷа дидем ҳамунҷа шинос шудем реально баъде ки мисол буд шуд сёнка мо мисол файрот кардем камерачи ман шинос шудем ҳамунҷа ё моро вообще намешинохтан не ки баъд як чиз дигар да ман ҳайронам ки ҳамун кадри мода виталик омада мо намешинохтем мо одама виталик омада мисол ба моро гуфтан ва ё пранкшон подставоне буда исус ҳамун чиза чӣ будаму аки рости гапа бугум медони баъди оли ҳаста комментариё ақорат кардагем ки мисол дурӯғ будай пранкошон мисол виталикуна баш чӣ мезана вай дурӯға мадам инстаграм да нависта будан аки реально одамое ки тамошо кардесте нозику мисол блогеро касе ҳамуда хуш буд касе чизе буд набуд просто мардако мада савол додан ман темара кишодани набудам но ман савол гирехтаниам нестам мара инстаграм мондам ҳатто навистагӣ будан ки ира ту ташкил кардагӣ онаму мисрон ҷураи тай она инстаграм ту даастай да ҳаму видео рустама специально задагиай но аки чихе бугу ман лично ҳамҷа оператор будам сценарие ки ӯ мардак мада гуфтагиай чиста мерем одамора калбасара метием гӯшти ху гуфта но ӯ бомбара ажида дошт но бомба нашуд чихеле одамо метии все тамом ба ҳамин ана мира бо мо ҳамунҷа мо фаҳмидем ин пранка барои чӣ мо асосан баҳс кардем ки мо реально мекардем пранка баъд фаҳмидем ки подставной будай пранк баъд мерафтем реаксия мо да таво одама метарсондем ягон реаксия неста на мезад мона на ягон додувой мекард баъд гуфтем чем подставной карда на ярӯз мефаҳмам ду чи дига структура да мегзарем ана пранк мисол пеш инау пранкои чӣ то намадидагӣ будамо коғаз айдаст коғаз варақаквай нао саркада ҳамуҷа ма дидам гуфтам оҳ бо пранкеро пайдо шудам бояд тай дига мисол чӣ хеле вақти як кас рафт ду кас рафт се кас рафт чор кас рафт ай ҳаму пранко сразу ин хеле тема да гузаштем мақсад ай пушти негатив баъд ай пушти ки халқи худмон бисёр қабул намешавад реакция мехоҳӣ қатиш меги там бозӣ кунам меги мери дига чи як чизи сист мешавад як чия мегум агар бовар мекунӣ намекунӣ шояд мара рустам тамошо кунӣ якай рустам мо ягон ғурури бадӣ дар ту надаи бародар надорем ягон чи надорем мо ҳами вақте ки агар ҳамун рӯз моро бовар мекунӣ ё намекунӣ ҳамун рӯзе ки мо шуморо қабидем ку ҳамун рӯз якум рӯзи кори ма қатъ намебурад сар оғози чӣ буд
оғози ҳами уже ютуба қабидан қатчи шир харидем кефир одамо даме додем мегуфтем абучашин мо як компанияем улам видео аста мезадан баъд охир гуфтем 10 сенте як пранк як дидем шумо гузаштестем баъд гуфтем беста гуфтем биё пранкеро пранк маслиҳат кардем шумо остановка рафтем одаморо присидем яди шиносадем гуфтем ами пранкеро мешид гуфтем ам киҷо рафтам гуфтам амус рафтам бо амус рафтем устосро стараться кардем баъд бисёрине ки хиёли кардан ки хидмо договор карда не ин роли мисол ҳама одамо тамошо мекунанд реально хиёл мекунанд ки ма канали таҷмикса файрод кардам барои ҳами обсуждение лично ма ин мардакора барои ҳаму видеои вова файрод кардам то что ки ма да реально маъқул шуд на баха шоида ма қатъи баха 20 чанд минут ба фикрам буда ай аввал то охир шад дидем охир да марда гуфт ина қаншона бизананд реально баъд ман хостам инаи темаро обсуждат кунам но ай сабабе ки байнда мисол пранкамо пуш кардем мардако савол додан ама ай савол грехтанӣ набудам барои ҳамин ҷавобша додам не бу ма ҳамин чи хулосаи гап гами рустам шудем ку оина да хеле кимчи гавза ба гуфтанатмез ку ма да ҳамин ҳолат ғалатидам гӯш кардем як гапа ҳамин вақте ки химо рафтем и уже таҷриба дошдаем ту мефаҳмиди сус мекард ман хеле сороқа намефаҳмидам ман фақат медорам тамошо мекардам я лайкам меҷихидам ва фаҳмидам ки дуна лайкш чия лекин ин моро гуфт ки мисол мақсад я ҷигар маслиҳат кардем секасабдем гуфтем ки и гуфт ки вай таҷрибаш калона мисол и хеле вай зура ва яке мире меқапа шарманда мешава одами навсар кардаги навод минуса ку полим агарам басиш кини барай гусме гап мисол хитиш бикунам чи мешава лекин ман мақсади гап ҳамин чи буд ки мо ба худо қасам ҳамин кора кардем и значит ки ҳама барои як чизам бояд риск кинида ҳами айда мисол беҳтарини тоҷикистон ака бигемуш худ якужам хеле мегапа неста мисол ҳавая мо карда тонистем худат шоҳиди зиндаи амратам да барта мисол вай шоҳиди зиндаи ки мо ҳамиса сохта кардаги нестем лекин майуда реально шумо чизе ки ё кардан вай постановочный набуд мисол одамо мегане шумо барои реклама карде барои вай карде мардако реально кардан но я саволи дига агар мисол намешед дальше чи мешед каналам далил мекарде лекин як чиз дига мадам интересния хай чизе ки мо да шуморо қаб бидем хай сиёмка кардем шумо уже медонед ки ай тараф камера шумо ҳаматон хутона хай мисол чи хела баҷо мекунед хай лекин вақте ки мо камера киштем даст шуморо қабидем хай шумо хайр хиш кардем мисол шумо 3 нафар будем ку баъд ам раҳ дарафте сабден чи гуфтен да бораи мо мисол не реально медони ощущения лично мада хеле ҳичи буд но ака гапай на рустам реально уже мандражда буд мардак барида кайфалом шуд короче мо гӯё ки ам охири финали видеомон бояд ягон взрив мешуд наам виталик чи хеле ки рустамо мезанаку ҳаму бояд намешуд ӯ агар намешуд хай худо медона канали ӯ мардакам чи хеле будоли ощущения рости гап ма кам тарак дар фикрам буду бля гуфтам оли биё мепартоян чи гап хабар меша но переживат бисёртар ин моменда мисол рустам кард барои он ки уже камтар эмоция да дода шуд бисусу камака тони овозша мисол ларза да дромад ама обычно чи хелеам камера да дастам комментариҳо да будан шуморо пранк кардан шумо гаррени ба тарсида исусу хай ки чанд боро адел бурдагиан реально пишти ҳами съёмка но вроде обычно будам чокаде хикаде уже вақте гуфти пранкай о бача хай ба ҳами ма я идеям я хеле сарам да омад бегонӣ бугум таке братан может не стоит ҳамро партофтан ба гуфтам хай пранк кардан хай ҷи гап нестай ку мо гуфтем ку хай 100% мура пранк карди туғрия но ин момент бисёртар реально переживат ҳаму одам кард уже медони қариб ки байни ӯо конфликт мешед байни мисрону рустам уже мисрон уже розӣ нашидеста буд реально гуфт ма бля дай пишти шумо ина ман ҳам да ҳамун кадр ғалтидам ма бояд намеғалтидам уже рустам дига асабӣ шуд туда но ҳамира в итоге то охир худаш ҳамура ҷанбаст кард
хай наҳози бояд раҳмат бигам одамда ки ай пишти мисол аму шапалуқи авай видеош 800 чандау хук давом дода дар клуби дигар ҷо ва и обсужденияи вай нестай просто май темара резка маҳкам карданим пацанода гуфтаним ки аддуши гап нест дальнейший плано мисол ҳастай дар заметкам хали одамое ки бо шумо бояд вайшон кунем дастгирӣ кунем ҳаста гуфтастем ози поиски менависанд гарани бисёр менависанд мебинид касалай мисол ховай мисол одамое ҳастанд ки мегӯянд биёр мо да ёрдам кунем мо хали хай мекунем у одамо да ба ду катишка пиёз бурдани мо вай да додан зиндагии вай алиш намешавад ин кора любой кас кадеста мебаранд як катишка пиёз ами блогерои мо бисёр шози кадеста мебаранд мемонанд дар хонаш тамом мераванд адими зиндагишон как будто ва 1 миллион кадам бояд зиндагӣ плани мо ҳамия ки ҳама одам зиндагиш алиш худаш зиндагиша пеш бара мо як талчоб метиҳем дар ниши худаш медона зиндагиш бояд пеш бара худаш ами садақал мешава садақал чизи блогеро чизе метавонанд ошоншон насибшон кунанд раҳмат ки ба падару модарошон ки на самом деле ҳастанд хече бачаое ки хай ҳами зиндагӣ ҳамие ки мисол ёрдам куни як аз нимка зада мисол хай ҳама вақт худат нахари ку некем ака ҳамон блогеро любой чи мекунанд хай молодец некем и фикри му и барномаи му ие ки любой таймора даже не мара и акбар даже хита не мисол не кадомира мишусе ҳавай любой одама я скачок дар кора ки масалан я здания бардоштеста ами $500,000 шадуриву мисол ами $200,000 дигаш намирасад мехоҳи ки я бародар биям хаяд бу бардурата бугай нама ака хай кору чид баъд моро вастанавид мекунем мисол да мо ами хостем ки ҳамин бачаро вастанавид кунем ҷои кор да мондем сар формаша кардем мисол шароитшона зиндагишона канта харид фурӯш бо ҷамъ мисол пуле додагем давай ки мақсад мо хуб муҷлатира нахостем ки да сиёмка кунем ки хита нигоҳ кун мисол вақте мо ҳастем нестем як аз да берун тра мебина нагӯа ки ҳамио фридия намирада мо ҳам медодем ша мисол ки хича чикна не ки ака вай мешава намешава дальнейши мисол ягон вақт бо бас кад кора ягон чи кад ида калай мо неста мисол ҳама вақт мо вай наметонем падеша када правилна нишонаш додем очаш да пенса кардем хоҳарша кор намондем ина мерава ёд мегира хича кор намондем одами мехостагӣ дальнейши мерава мисол ҳамин кори мо ҳамия ки мисол скачок одам да бутием михали не ки ёрдам кунем бо дальши бо ҳам хешава мо мехоҳем ки ҳами хеле занг мезанам бачаҳо хай бисёр бародаро проблемаошам мегам мисол мо дада мо ба худо қасам дами мо зид мешавем хай се тонем даст мо ёрдам мекунем авдакбари неким бо як чизи дигае ки мо мехоҳем ки одами мо вибор кунем ки мо бинем ки действительно ҳавай лоиқ қайдами кумаки мо ин хеле ки мисол як аз адресития мо акай шодмонек акай бирам унҷада я одам ба шикам ғалтидагия реально шо дина соати 10 шава чанди шава як аз занг зада мегам мо як каса дидем дар қади ра ховай биё мира ёрдам кун мисол мембара хай мо гуфтем чӣ хела диди пеша я сурата гирифт роимон кард хай гуфтем мерем мебинем ша рафтем мебинем як мусуфед мисол алкаш задагия да қучуқш арақ ва торша чи партои ховай вай мо чӣ хе ёрдам кунем вай на да ягон мо гуфтем мебарем хай қатъи маслиҳат кардем гостиница да мемонем ша просто такам хе одами соз баша баъд ки мисол я ду рӯз гузашта ки соз шуд ба мисол ягон корпоранг я меморем мисол ягон дастгириш мекунем рафтем вай дидем вай ягон кор хезондаш намешава бовар мекунем нашава да пушмон бигирем брем нанависем мо да мисолам қали одаме ки слишком бинен аввал расчёт гирем ки ҳамо одам мисол мешава як камбағали дар раҳ мондагия мисол як чизае мо ҳаморо мекунем ёрдам камтарак мисол логически бояд бифаҳманд фонди ваям надорем фонди финансови миллион надорам ки каждый второя ё бояд яка ами хайр 10 дирҳамам хайр мекунем ака уда сумтиу урава арахрау да қучоқш арақа та фикр кардем гуфтем ира мо чӣ мекунем мисол да торша чи партофтагӣ хайр та нистодем гавзадем хезондем ша вообще намешавад бо ами ма я масъала да бисёр асабӣ шудагим ки хайки ҷамози худо чӣ хеле хитам ҷои овард ки мисол занг монзади барои масъала мо насам дили сири дила мекунем уже мегем да ки чизе мардум чӣ хеле қадмо муносибат мекунад чӣ мекунад хай вай мне вай фикри ӯ марда ка не ки ман бисёр мардум мегам ку ҳами ман бисёр ҳамиша алам мекунам ки шумо як уруса кардем да мақсад не ҳамин гап пеша не ки ҳамин уруса кардем мега охи ма ҳайрон мешам охи ё кофира кардем
мисол да амихе гапо мега хай ҳаст хеле тема ҳаст бояд ман фикр мекунам ки любой одамда бикунӣ ҳеҷ ҷой чи нест ман инсонум аввал инсонум вақте дидам мисол раҳмум омад дилам сӯхт агарам я чӣ кунам охи нашава ки вай ма онҷа партом даже ҳам занак як гапи гаррени гуфт ҳам рафта интервюша гирифти гаж гуфт ки ин мардум намекунанд хичон ба ҳар гап меганам як кас омад гуфт девонаи гуфт озвучкаша мондагин ҳамунҷа пайдо шуд гуфт чо кадастем гуфтем сиёмкаш кадастем бачара ёрдам каданем эра ёрдам накин девонаи гуфт бо мегам ку ба рафтем аз занаки дигар специально сиёмка кадем ҳамаш як ҷуда шудаги озвея мондагин да якум часта рафтем гирифтем интервюша занак хича нишона дод ҳамунҷа киёска оли аста пешхонашон дод гуфт хичон ёрдам намекунам гуфт дига касас мисол чӣ мекунанд да паст мезанам ҳамин чизамо накунем мисол агар ҳамура мисол намебина халқу ба пешам хе мегзара мерава меган оли да кадр нишонати ёрдама кади да и даст бити ба и даст нафаҳма мисол ма и дастам хати битам ту дастам да усту мегарди ту намебини мисол ҳамин видеои мо мумкин я чӣ шава ки мисол 5-6 каси дига барава ҳастам хали мавзӯе ки о мегана шумо амира метонисте ки сиёмка накунед сиёмка накунед хаё аллоҳ қабулш кунад иншоаллоҳ но ира ту правилна када мардум да нишон ки мардум бинав гуа не действительно боя пулдоре аста ки навай мисол вай дар кор нест чи ам хемигира хайр амира чанд нафар буд дастгирӣ кардам мисол нашуд 500 шуд дигаш гуруш амира дусуд ами навора дидан дастгирӣ кардам оно дихтараки мавзуна пайдо кардем муки камё намекардам сиёмка намебуд ира мисол ҳастай мардаке ки реально тоҷикои ҳастан дастоини одамое ки ам хе мебуроран метиҳам мегам ма додар бира ташкилиш ку ина ки баха кориш ёфт бачаак зан барои 500 туғри кардем мисол мавзуна пайдо шуд мисол блогер ки хай нормальни либос пилос шикад ина бо корда мебараша ёрдаш метада духтарша ҳамат мисол ҳамин мисол айри чишта айри видеои мо шуд мисол ами гуфти ҳамити ки ҳаму авлода ҳаму оилара ҳеҷ ка нигоҳ намекарда аҳамиятшон вообще намедодиян хуб бачаҳо гап нест шумо дар раҳмати калон барои он ки мисол омаде студия вақт ёфте дальнейши коротонда ма бурдборӣ хоҳонам ва хай гуфтем ки нам хали плано ҳастай ва дар охир чӣ гуфтанем барои чиста аудитория хитон аудитория ки ами дани момент ами ролика тамошо мекунанд хай раҳмати калон барои ки файр гап нест брат ҳам бисёри блогерои худмон ҳозир ҳамин катагишон ҳар рӯзи миллион ай барои ҳамин худат бисёр одами ҳамин хоксорӣ баъди ҳам пранкам кадем мисол да тамос биромадӣ ягон гапи лишни нагуфтӣ барои ҳамин ҳама вақт бояд бачаҳо ҳам хел бошанда ҳам блогерои начинаюши ки ҷое рафтем нарафтем ки шидем наштем бояд да дигарита мисол бифаҳмӣ ранги я чӣ шава россия мисол дига шаҳрора мебинӣ ҳамин блогеро я дигариш қатъи ҳамин сплачониянд дуруға я дигариш ягон чӣ мегану бо видео я ҷоя мекунанд сусу мекунанд ахир монда разборай фақат всё ман ҳамин чизода намехоҳам ҳамин разборда қушида намехоҳам кадоми ҳамкорӣ кардания номеромон аста нормально ин акам буди занг занам ҳамкорӣ мекунем худохоҳ баъда канали акара дастгирӣ кунем канали бисёр хуб дора одамоеам ки сар кардагианда ютуба последние пожелания нест ҳаста последние пожелания хай ман мехоҳам ки аввал ман тамошо мекунам я видеота дидем ки ҳамин канал чи ҳуй кардесада ҳаминҷаро ине хеле кардем ине бачаам хатид буд мисол я рафиқ хатид буд мисол ма дидем ки стараться дорӣ вақту қасам ва аввале ки ҳами баъди ҳами пранкамон накардем мисол на самом деле моам дидем мнениятафи хеле гапута навистӣ мисол яке мо ҳамин видеои вовара кардем ва нафаҳмидем я чи ҳамин рустам чӣ вақт сабсчествоваш накардӣ бимон ҳамина бимон ман гуфтам ҳамин гапа мисоли гап да бародар мо ягон каза бадӣ накардем ту пранки миллион одама пранк мекунӣ ҳамара ғам метӣ мо тура гуфта ки ҳамин системаро ҳамин каспа мефаҳмӣ гуфта мо хестем кардем ҳамин чиза мисол ин мина шуда хай насиб дашт мо туғри шудем мисол лекин хай чи ба мо як чиза гуфтем ки сабшества ки шон кард ҳазор аҳмад акай шон абдурозиқ кард бо ки буд вай барон кард ё ака ҳама одаману мисол бо худат ба филм одам болотар мисол да хай як чи нест бародар як дастгирия дигара любое время любое татон бем бигӯен акамқи канали мо дастгирӣ ки ман ҳеҷ вақт намегӯм ки мо накунем ё ягон бор ягон кас гуфтае ки мо накардем мисол да ман фикр мекунам бояд ҳамаонам хеле як муш бошем як дигар фаҳмӣ кунем байни акара дастгирӣ кунем
Все баво. гап нест бачаҳо саломат бошен хаю то что ки реклама сум пум ами бояд главни дамардак ами одамгарӣ боша хоксорӣ боша не хеле муомила боша ай дигариш ҳамаш ерунда ҳама муро савол доди яка худат ама чия гуфти не ки ман бовар дорам ки любой одамам бо бисёр дар дилиш як сирри ҳаста ягон чиз ҳаста ки халқи худат надонад аудитория надонад ани аудитория мо надонад мисол ягон чиз ҳаста ки ягон дар дили ягон гапе ҳаста ки номонда бод ҳичи фикр та бугу мо хурсанд шавем ака дар дрини ма рости гап хеле реально ягон кас да душманӣ ягон кас да бадӣ ягон каса пас задан ё нияти ягон пранк кардан ё ягон темаи дигар хеле надорам реально открытач хеле ҳастай гап мезанам чизе ҳаст ба ҳам одам да мисол метавонам занг занам мисол бугум ки ҷуранам хеле темае ганҷада тини то кор кардӣ а то что ки ман ягон видео мехоҳам кунам уҷа уже ҳами бисёр блогерҳо ҳастанд ки чиста мехоҳанд ради просмотр ягон видео кунанд ягон ответка ягон мисол ҳастай ну ради хайпа всё но ҳами чиз дар вуҷуди ман тамоман нест ҳами хоҳиш боша мешава мо дар ҳами як ҳафта 25 000 подписчик зиёд кардем бе ягон каса ягон чӣ кардан бе ягон духали просто правильни действия правильни действия главни ҳами тони да ягон чизе карда ки расонда тони шарт нест як каса пас задан як каси дигаре чӣ кардан не ки як барбар тарсон шуда баъди пранк шумора кардан мерем қатишон гам мезанем метарсам бо пранк накунем блогерро шонам хеле гузар ки чиги мора чин пранк шуд накадесте не яка туре гутем ishte ами акай шабоз мисол мора дазгирӣ кард ба худо қасам ами ма яга бугу ман репа уқа гӯш намекунам мардак бари ма мисол гуфти ки ягон чиз ман намедонам чия гӯш мекунам не ки намекунам репа гӯш намедонам барои чи яка ягон чиз мисол ман мошинамда мисол мемонам я артист бихонам мисол хар репа чо тама дад ҳамин чиз қабул нестам ягон акай шабоз не ки инсонам мисол ина хитам реп қати чи хуби мисол да одами хубе лекин ҳамин акай шабоз моро ҳаминҷа дастгирӣ кард оғози ҳамин чиза дастгирӣ кард мисол намбо ки бу абдурозӣ хамдажи хай кард не ки ман бароям ки ҳамин рустам чи ба накард ҳамин кора ман хеле ҳайрон шудам ай ҷа уже рол бозӣ мекунад ба фикрам одамгарӣ ё мисол аудитория сусуважна хай ин чизоро маҳкам мекунем ба ҳамаи бародаро сарбаланду хонобод бошед ссилкаи бачаҳоро ма дар описания мемонам бо дроен подписчикоша бо 2 баробар зиёдтар кунем ва ба фикрам ки суҳбат монам ҷамъбаҳс мекунем шумода бародаро бурдбурӣ гап нест бошед